имсол ба таъсиси артиши миллӣ 30 сол пур мешавад. Он аз рӯзи нахустини таъсис то ба имрӯз баҳри таъмини амнияти кишвар ва мардум сафарбар гардида, дар роҳи ҳифзи ватан ва якпорчагии ин сарзамин тамоми нерӯ ва кӯшиши худро сарф мекунад. Дар қаламрави кишвар имрӯзҳо ба ин муносибат дар ҳамаи ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ паради ҳарбӣ баргузор мегардад. Дар он сарбозону афсарони ин воҳиди низомӣ ширкат карда, аз тарафи роҳбирияти давлат бо нишонҳои фахрии сарисинагӣ ва маблағҳои пулӣ сарфароз карда мешаванд. Дар шаҳри Хуҷанд низ ба муносибати таҷлил аз рӯзи артиши миллӣ бо иштироки васеъи собиқадорони ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар назди лавҳаи ёдгорӣ ба поси хотираи гузаштагон гулчанд баргузошта шуд. Собиқадорони ин ниҳод дар назди лавҳа аз хизмати шоистаи онҳо ба ватан ёдовар шуда, дар назди лавҳаи ёдгорӣ аксҳои хотиравӣ гирифтанд. Ёдовар мешавем, ки ҳар сол дар рӯзи таҷлил аз ин санаи муҳим бо иштироки роҳбари давлат, собиқадорон ва хизматчони ҳарбӣ баҳри пост доштани хотираи гузаштагон дар назди лавҳаҳои ёдгорӣ гулчанбарҳо гузошта шуда ва оташ афрӯхта мешавад.